Salom, salom. Hamma kasa salom бародарони ахли ислом. Салом, салом, привет, как дела? Привет, привет, все хорошо, все нормально. Салам алейкум, ака, Комрон, сазизи, саламатисиз. Ахмад, номера таройка, ака, алисирахман, ака, салом. Ака, салом, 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 салом. Ҳама каса салом алейкум, бародаро. Родной якум. Ислам хусу саломати хуба, ака, хизмат, ака, чихел, катитон, алоқада бураем. Бародаро, ай ҳамад бахшиш номерои самойлот дамондагем. Успед намекунем занги ҳамада ҷавоб додана, ватсапда занг мезананд. Вақте ки ватсапда ягон кас дар телефон занг мезана, ваям мебардорем, овоз нест меша вапше. Баъд дига хеле фикро дига рафта мегира, бари авай ози кишта мондагем номеро. Фақат ватсапда нависен, илтимос ай ҳамад нависен. Занг дам дига ҷавоб наметиҳем, бародаро. Кадоме ки хафа меша, зарани гуфтестем ки хафа нашавем. Фақат ина боз занг задистам. Тиха. Салом. Шунохтам. Ашраф Исмаил. Не, лекин Самад. Салом алейкум, бародар. Дар Санкт-Петербург як нафар 6 моҳ шуд ахмақ кардистам. Бародаро, беҳад ҳами кор бисёр буда. Ман дасти худам аҷдад накардам ки 70-80% халқи мо ҳами кидата, азоба, нам хали чизода ғалилагия. Ҳамаш қариб кидата, ҳамаш. Иш занг мезана, ака 30,000 гирифтаган, ака 40,000, ака 50,000. Я хелеш 7 сол пеш кидата ғалилагия, аваёам занг задистам. Баъд як чи дига гуфтум, дар ҳамин комментариям нависен ҷавобша. Як 5-6 бародарои ҳамин исломии хидмон занг задан мара. Мақсад як ҳоҷи бобо будаем, мега хоҳӣ агар видео мекунем, мешинем, гап мезанем, хоҳӣ галасавой рӯй мекунем ватсапда. 4 бор ҳаҷ рафта омадагӣ, мега ҳамин суханои мара гӯш кун. ҳамин изои муъмин ҳаромай, мега бародар, ҳамин кора накун, мега. Мақсад шумо чӣ меге, бародаро? Ҳамамон мусулмонем, алҳамдулилло. Мега ай рӯи мусулмонӣ ҳамин короите тоғрӣ нестай, мега. ба хотире ки мисол ҳамо одамо бача доранд, зан доранд, набира доранд, як хелес мега мебина. Мақсад ҳамин саҳар, ҳамин рӯзи дароз дар фикр задем, бародаро, ки гуфтум хай кани шумо чӣ мегем, инени шумо чӣ боша бо. Тиха, иҷи. Шайба букунем. Мусулмон накун, мега, ака. Гапа дуруст, ака. Ҳамаи ҳамин мусулмонои худмон пашти кидат кардаган. Агар ҳамин як рӯз дар 100 кас зиёд занг зана ҳамин масъалаи кидата, 70 касаш не толка мусулмонои худмон, тоҷикои худмон, 70 касаш. Намеда ки чӣ мега, намеда. Салом, бародар, Коля Таҷикия, занаки Тоҷикистонро як узбек кидат карда 55,000. Во 2 моҳи дигар кор фармондага. Бародарои хали беҳад бисёра. Агар шумо хоҳед, ман ҳар реаксия якта ба якта нишонтон метем. Хали беҳад бисёрае ки мақсад шумо тошто гуфтесем ки аз занаки ӯзбекистони, аз занаки тоҷикистони кидат карда ё ки чӣ хали. Хали беҳад бисёр шудаги ҳами хали кидата, пидата. Салом. Бародар Созаки, ҳама тарафа хуб ҳастед? Кори ваям мекунӣ ҳаром, хирон мумкин
бародаро як хелет бики мегена мисол як хел бо нака гуфтесте хватит бита гуш нака ура мисол ами комментариҳои хуб шава бисёртар зур мешада ами дар комментари ай ҳамад илтимос мекунам бинависен ами кора мақсад лицо агар шумо розӣ бошед мо мақсад мерем сёмкашон мекунем лицоҳошона замазин мекунем мақсад лицоҳошона нишон наметиҳем фақат овозшона мемонем ба як чи дига мегум я се-чор ка занг зада мега ака ами ёвонӣ мега қатъи аввал шумо ягон клип карде ягон анекдот кардесте чико кардесте мега бародаро ами видеое ки ман бировардагим ягон на ягон монтажи хеле чӣ кардагем на ягон сохта ягон видео ба худо қасам сохта неста видеои ма хоб бовар кунед хо не ки ягон видеое ки ҳамҷо ҳаста сохтагӣ нест касе мисол мефаҳма худаш мефаҳма салому алайкум ҳамон бародаре ки фаҳм мекунад хуҷон изон намекашанд бародар ӯ абсолют изон намекашанд 2 сол шудагиян ҳам бародар али бародари бухороӣ ман умра монданӣ набудам на самом деле барои чӣ мондум амра вақте ки ҳам бародар ки да ман муроҷиат кард гуфт ки ака гуфт 2 сол меса гуфт ҳамин пула надодай гуфт бо майла 2 сол шудагиш ана чӣ мегам дар карантин занг задам гуфт 1000 сумай 500 сум партов гуфт на партов гуфт ҳамиҷаш беҳад қарм кард ки нахо ай 80000 да 500 сум 1000 сум ҳамин бародара нахари мақсад 80000 ша гирифтӣ бикун реал номаш моншон биқабшан марон хӯра вес мирдона ана ақоратҳои беҳад бисёр безеб хаймо ақоратҳоро ба мақсад дар худмон қабул намекунем фикр мекунем ӯ ҳамин бародарое ки ақорат мекунанд ҳамон бародарое ки пули мардума мехӯранд мақсад фреб мекунанд ин ҳамин рӯз як бригадир занг зад ака мега ин ҳама худам ҳамиқа кор мекунам мега пули ҳеҷ каша намехӯрам ҳаррӯза пулашо наметиҳам мега чанд сум пула гирифтиян кора накарда ӯи хӯрдиян рафтиян пешаки бачаҳои худмон ин ҳамон бригадира дар чӣ мондиян бечора аввал занг зад ака ина ҳеҷда чӣ кор кунем мега ҳама гуфтам моли иншаллоҳшам як фикр мекунем ҳами як ҳуҷбоо ҳами сар рӯз карди занг зад мега илтимос ман мега ба хотири аллоҳ ту да гап задестам мақсад ягон фикр нака ай пишти ҳамон кас ман тура намегум ки мисол ҳамин кора нака чиста ба хотири худат мегум қабул кунӣ мега қабул накунӣ ихтиёрат ҳамин кора мега изои муъмин ҳаромай мега ман гуфтам хай як кани ай пеши шумо гузарам шумо чӣ мегӯед агар ки шумо гӯем ки майлиш лицоша маҳкам кунем лицоша ҳеҷ пас маҳкам кунем мақсад ки ҳамин изои муъмин ҳаромай мега ҳамин бародар ай кору синимат кун ҳамаша партод ва дигарро бинанд ки ҳамеша шерои нар ҳастанд бари мо қиссаҳои бари мо вай қиссаҳои машиникӯба ака салому алайкум ва алайкум ассалом номерота бародар номероро чо мекунӣ бародар успед намекунем номероро кишта мондагем ози абсолютно кадоме ки гап дорад чиз дорад чӣ коре дорад дар ҳамин ватсап нависен иншаллоҳ ватсапда ҷавобто намегирем успед накардестем абсолютно ҳафтсаду чилyak аст ҳамин ҳамат хоҳиш мекунам ҳамин канали ҳамин бародарам я дастгирӣ кунед сарбанд сити я вижу сарбанд сити ҳамин бача баливой маливой ҳамхалиҳо ёд метиҳад дарси мма ҳамин бачаҳои худмона фақат ака гуфт хотири аллоҳ ҳаминро дастгирӣ кунам мо хотири аллоҳ ҳамин бачаака дастгирӣ кардем ина худман подписатсия кардагим дар каналаш
اینا ببینین کانال سربان سیتی اینا درس و دستای بچه را این چیست همی خالی سلیلو میگه هم درس خون میته میگه با خاطری که پرچه ما را بردارن میگه سلام سلام ای ایسفرا توجه که خدمت فره میکند پاسرینیکو اروسو برادر دینا یک کس دیگه زنگ زد بچه خلاص فریب کردگه انشالله اکا میگه همیره ویدیو صبرور ما گفتم خواهز یک قطی پادپیسیکو مسئولیت میکنیم همین ویدیویی که مثال لیتسوی همی زمازید کنیم یا نکنیم گفتم در کامنتاریا کی چی می نویسه فقط اجداد میکنیم کامنتاریاتونا در کامنتاریا کی می نویسه مقصد لیتسوشونا محکم که کی می نویسه که محکم نکنه کدامش بسیار میشوه مقصد اگر شما گویی که محکم که لیتسوشونا مقصد زمازید کنیم زمازید میکنیم ما برای چی کردیم همین خاطر همین کارا با خاطر اینه که مثال یوتیوب پول گیریم یا که با یگان خاطری دیگه یا چیستا با خاطری کردیم که دلش همین برادرای مسلمان ما همین تاجیکای ما در فریب همین پاسرینیکو نغلطه مقصد ببینن همین آدما را بشناسن که همین آدما هم خیلی کارو میکنن فریب میکنن مقصد قدشون کار نکنن با این همین سبب ما همین کارا کردیم سلام پرین پرست سلام اکام با بکنه که در اینترنت نپرتو تو ای برای الله میگوی نکن اگر برای الله بکنی که ای تانی یوتیوب پول نگین ما این همین قدر یه زیاد شدین از شکر خدا 37,000 پادپیش جمع شدیم ما همین یوتیوب اگر 1 روبل گرفته باشم چیزی میگی گو برادر میگی که به خاطر الله که باشه نک آخه میخوایم هم برادرها فریب نخورن دلش دیگه برادرها این فریب کسی که فریب خوردگه همون آدم ها چون نفهمن که لبای برادر یگان کسا در چور نیست پیسکا پرتفتگی نیستیم اکا در واتساپ زنگو میبرداره پرامو افیر داشتگی مکا ما علاقه جون گام نه کله 1,450,000 سومونا گرفتم ماشین ما نمیرون نویس التماس همین کامنتاریو در هست تای نمیرون برادرو بکنین التماس ای همت زنگ نزنین فقط لبای برادر و علیکم السلام چی مسئله کتی برادر آخه افیر دیدست همگی میگم زنگ نزنین گلاساوی روی کنیم با زنگ میزنی برادر افیر دیدست باشه همین گلاساوی روی که امشالله اتویت همه گیریم الو نگابانو الو و علیکم السلام شکری الله همون نمرو تابطه حقیقت در پرامو افیر باشه برادر خیلی جا گفته استم که خطی برادر رو صحبت کرده استم همون گپ داشته باشن هم واتساپ در روی کنین گلاساوی زنگ نزنین دیگه برادر رو اسپید نمیکنیم ابسالوت نه در یک روز ای 300 400 که زیاد زنگ میزن کاری سریوز نه همه کارو سریوز نه میخواین در یک روز همه 4,000 کار بود شوا خیلی نمیشه برادر یک کم تر فکر کنه شما التماس سلام علیکم نام مسلمانی یوانی ای نام مسلمانی یوانی زنده باشی اکای مسلمانی یوانی زنده باشی اکا جون نه نشان ته روشونا تو این براتی دیگرو شوا برادر مقصد گپ درست های انا می فکر کتیم و لیتسوی هم برادر را خواستم نشان تیم که
то дигар бародаро бубинанд насӯзанд ҳамин одамо айдаш ҳамин мошеннико не ки бо пур бародарое будае ки ҳамин мошенникоро натури дастгирӣ мекунанд, мақсад пишти ҳамо гап мезананд, ҳақоратҳои безеб мекунанд.